ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. ирӯз 26 феврали соли 2024 1000 рубл 118 сомонӣ. ирӯза навор опши беҳтарин навор шудагиай Opel Astra F дорем, Vectra B дорем, Mercedes-Benz V124 ҳастай, Mercedes-Benz V202 ҳастай, Mercedes C4 ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, Vaz 2110 ҳастай, Opel Astra F ҳастай. навор беҳад навори зур шудагиай Porter 1 дорем. бари шумо меҳнат кардем. хоҳишаи ҳаматон ҳамин навори ма дар лайка бизанен, дар канали мо подписатсия кунен. бовар дорам ай канали ма агар хона мошини арзон меоем бачаҳо. барои реклама муроҷиат кунед. имо WhatsApp хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат чизе боша фурӯши рекламада мегзорем рӯиш кунед. фақат имо WhatsApp, Telegram мода. навора бо диққат маълумотош қадди гӯш кунед. кадом мошине ки шумо дар маъқулай бачаҳо аму рақамоша занг бизанед барои бахарен. качес вара баланд карда монен. бо диққат то охира гӯш кунен. лайкотона биҷиқен, навора сар мекунем. касоне ки дар шаҳри Подольск ҳастем бардор азиз, барои регистратсия кардан мақсад танқисӣ мекашен. 3 моҳа регистратсия 7000 рубл. компания Акай Исломҷон дар город Подольск. рақамҳои +7 990 танҳо WhatsApp-и холияй ёки +7 995 ҳам телефонҳои дастӣ ҳам WhatsApp занг бизанен, регистратсия мекунанд. дани базаш 3 моҳа ҳастай 7000 рубл. касе аз номи канали мо гап занад Саудо ТВ бо арзон мекунад бачаҳо. марамат занг зада бипурсен ша. кортона осон мекунад. барандаи рӯза Саудо ТВ якм эълона сар мекунад бачаҳои азиз. мошини фурӯши якм баъри шумо Opel Vectra B ҳастай. дути меганира. каси дар мақулай гӯшкава бигираш. солиш 1999, бензин, газ, газаш Евро 4. краска тоза, баллонаш фасон шуд, дискои зурзагӣ, газ бензинай. нархша 35000 сум меган. қарор дорад дар шаҳри Норак. бачаҳое ки хоҳиш кардем навор кардем баъри шумо 35000 сомонӣ. рақамҳои телефонам мондем 934 52 69 99. занг бизанен, муроҷиат кунед, бигирен. маъқул боша агар беҳуда занг назанед. краска тоза, состояние мошин чотка. фақат занг зада аз номи канали Саудо ТВ. WhatsApp ҳам дорад +7 996 ахираш 6550. занг зада муроҷиат кунед. касоне ки харидори қизиқ ҳастанд ҳамон нафарро зангават карда бигираш. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ бардор азиз. ина бачако Opel Astra F ҳастай ки дар шаҳри Клуб қарор дорад. инами Хечибек. мошинча дар шаҳри узур Клуб. Хечибек. мошинча мошинча состоянияш чотка. хидм навори шадем дар мошинбозори Улбук. нархша 37000 сум мега. бо савдо ҳам мешавад. гази бензин, мотор 1.6 коробкаш механикай. беҳуда хулоса занг назанед. солиш 1998 сол бо савдои хубам дорад. инами мошинча состоянияш мақсад меёнад. зангават карда муроҷиат кунед. 37000 сум бо камта савдо ҳам мешавад. бисёр хоҳиш кардем ки рақамҳои 918 мондем баъри шумо нашоти нарх навош бо муроҷиат кунед. маъқул боша агар бароем бихаренаш аз номи канали Саудо ТВ. бо камтар савдои хубам дорад. дӯстон азиз, дар комментария ҳатман нависен аз кадом маркаи мошин шумо дар маъқулаи мо ҳаракат карда пешниҳод мекунем аз рӯи комментария. навори имза мошинаи агайна худо хоҳад ёки рӯз дигар навори хонаҳо мешавад, заминҳо, квартираҳо. касоне ки мақсад хоҳиши харидори хона, замин дорем, навора шукен падилитса кунен, подписатсия кунен. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Porter 1. бачаҳое ки хоҳиш кардем Porter 1 навор кардем. солиш 2001 сол. нархша мега 75000 сомонӣ. инами мошин дӯстон. рақамҳои 905 телефон шай ёки 909 WhatsApp шай. занг зада маслиҳат кунед. баллонош нав, аккумулятори нав, дар ҳолати хуби техникӣ беҳтарин қарор дорад. илтимос хоб ҳамо одамое ки конкретни харидор ҳастен ҳамоно занг зананд. одамое ки харидор нестен занг назанед. ягона камбудиш мега документош тамом шудагиай 1 ҳафта шид. хадовой кардам дар лубой ҷои раҳа мега хушроак мақсад мегарда. хулоса касе мехара конкрет ниҳай карда мегардаш. ҳамиқа маълумот бачаҳо. Porter 1 2001 сол 75000 сомонӣ. марамат муроҷиат кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ина бародарҷоно сечка харом ҷаин тамошо кунед. ноҳияи осе мерен.
солиш 1998 75000 сомонӣ Mercedes сечка ина краскасия дискора бинен дам бигирен. хоб састани чотка 75 сомонӣ савдо ҳам дорад. моториш 2.8 ай бензини холи автоматика мешини худш мерава мошин. хулоса рақамои 989 13 31 13 телефони дастӣ занг зада муроҷиат кинен. ҳошай ҳаматон ҳамин мошиное ки мемонем маълумотро бо диққат гӯш кинен. наворо фақат бо диққат тамошо киненда кадом мошине ки шумо дар маъқулай састияниш чотка меғалтатон худашта ҳамин маълумотоша мемонем. рақамоша дар поёнаш мемонем. ҳамоно дар занг заненда худашон қатъи маслиҳат кинен бигирем. бачаҳо рости бисёри бачаҳо мода занг мезананд. мода барои реклама хона замин мошин квартира муроҷиат кинем. бачаҳои азиз фақат барои реклама муроҷиат кинен. ҳаракат мекунем кортона осон кинем. мегзарем ба 5 миллиони рӯза. Daewoo Nexia ҳастае ки дар ноҳияи Ёвон қарор дорад. 17500 сом нархаш. солиш 1997 сол гази бензин састияни соз мотор 1.6 коробкаш механика ҳай. рақамои плюси 7 39 86 16 530 WhatsApp шунай муроҷиат кинен. занг зада маслиҳат кинен. электропакет ҳай ҳуҷҷат надорад дӯстон. хадавои 90% балонош 100%. ҳамаш хулас 100% мега. рости дар навори кай набуд хоб дина не парёз буд. фаҳмем навори пешинае ки мошина навор кардем. дар комментария бача наиста мега ки ай киҷо медонем ки ами балонош мақсад 60% 70%. ҳави мардак ҳай кардагиай медона ки чӣ хеле састиян ами балонош. рости ҳамин бачаҳо дар комментария гапи хуба намедонен. гапҳои қабеҳ нанависен. ай ҷоиш мақсад ма шумо бошен. ҳамин як мошина дар бораш гап зан метавонед ё не? мардак бори ҳамин гап мада дар комментария ответен. ин кор осон нест бачаҳо. ҳамаш аҷобаҷо карда гап задан. эълони шашум дӯстони азиз. боз як дунаga Daewoo Nexia ҳастае ки дар ноҳияи Данғара қарор дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. деҳаи Хуррамзамин меган. солиш 1994 11000 сомонӣ ай. бо савдо ҳам мешавад дӯстон. нашоти нархошон чахчах кинен занг бизанен. механикаи мотор 1.6 гази бензин. рости бачаҳо то ҷое ки мода маълумот додан балонош 80%, документаш 5 моҳаи, хадавои нав, краска сӯзай. алиш намешавад, пусидагӣ надорад, мотор, коробка, хадавои сӯзай. ҳамиқа маълумот мода метан бачаҳо, ин ҳамиқа маълумот роӣ мекунанд. мошина камера мекунанд, мо ҳамира мехонем. хай бо занг мезанем, ягон ҷое якам беш ашпка боша агар гуногор худ шавем. ҳафтум мошини фурӯшӣ, эълони ҳафтум бачаҳо. мега ки ассалому алайкум бародарои азиз, мошинфурӯшои муҳтарам, ман мошин мехарам. мега ин акамон аз ноҳияи Муъминободай. мошин мехарам то 15000 сума. каси дора рақамои дастӣ 985 ёки рақамои дастӣ 937. WhatsApp танҳо WhatsApp мега 987 60 43 80 танҳо WhatsApp май. занг бизанен мега ман ҳамин мошина мехарам то 15000 сума. каси мошин дора бачаҳо ҳамин якамонда занг бизанед. аз ноҳияи Муъминобод меравам мошинтонро мехарам. фақат занг занед. дӯстон, номерои ма барои реклама кардан. мошин дорен, замин дорен, хона дорен, квартира, техника, аппарат, компания, офисо, границо, авиакасо, каси бошен агар муроҷиат кинем. WhatsApp, имо, Telegram моҳай мо реклама мекунем, кортона осон мекунем. хошай ҳаматон пабратки ҳамин наворда лайк биза ҳози лайк бизада подписатсия ка штоби дер накунем. наворои ҷолиб чотка хонаҳои зур қабул мекунем иншоаллоҳ. мегзарем ба 8-ум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz кузов 124 кабинака. шаҳри Душанбе мерен. 25500 сум нарх. ин ҳамин мошин. солиш 1988 сӯзишвориш дизел. мотор 2.5 литр механика. 5 скорса ҳай мошин дӯстон. рақамои 0095 58 559 WhatsApp хатчонай. о бологи да бо муроҷиат накунем барои реклама мондагӣ. меда занг назанем нашоти ин мошин бо. ёки нашоти ин мошин мада занг назанем бологи да бачаҳо азиз хоҳиш ҳаматон. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин. хадавои 100%, аккумуляторш нав, балонош 80%. савдо дар назди мошин. мошин дар шаҳри Душанбе беҳуда занг назанем. бо арзон мешавад, камбеш суҳбат мекунем бо.
мегзарем ба нӯҳум эълони ирӯза. лайки чандум азада бошӣ ҳатман дар комментария бинавис ки ман ҳамин лайка задам. ягай, дуҳай, садай, панҷсадай бинависиш. шаҳри Душанбеда қарор дорад Opel Astra F дар кузов седан бачаҳо. соли 1995 35,000 сомонӣ. мотор 1.6 автоматика. ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. гази бензин. рақамҳои 935 телефонҳои дастӣ ёки 551 ахираш 764 WhatsApp шунай. ду балони яъне ки балон дуташ пеш зимни 90%, дута қафош ледни 90%, ҳуҷҷати солона надора, задагӣ пусидагӣ надора, хадавои 90%, моторш 100%, коробка 100%, алиш намешава. алиш мешава бахшиш бачо. алиш мешава ба 4WD ба мисли аку усша занг бизанен, мисли ҳамин мошин гуфта боша может бид бачо. хай бо зангават ки нашоти алишавишам муроҷиат кин дӯстон азиз. майлаш мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes сечка. ин хел тозаша кам меёвен дӯстон. бениҳоят састани чотка. ака нигоҳ кунем маълумотро. шаҳри Ваҳдат мерем. соли 1994. гази бензин. краска тоза, хадавои балон зури бад. мотор 1.8 звер. кузов тоза, хушрӯ чоткаи бад. документ 4 моҳа ҳастай. рақамҳои 880 WhatsApp шунай. срочна пул дар курс савдо мешавад камбеш бо. ин акамон бо як мошин дига дора бачо. нашоти ӯ мошиншам ҳамин рақамҳои 72 73 WhatsApp шунай. занг биза аз номи канали Саудо ТВ муроҷиат ка бо арзон ҳам мешавад дӯстон азиз. састани мошин чотка. як бор дига мехонам. Mercedes сечка шаҳри Ваҳдат соли 94 бензин газ. краска тоза, хадавои балон зур, мотор 1.8 звер, кузов тоза, хушрӯ, документ 4 моҳа. рақамҳош омодем, срочна пул дар кор бо савдо ҳам мешавад. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бародар азиз. Mercedes Benz дар кузов V202. ака тамошо кунед. шаҳри Душанбе мерен. соли 1998. нарша 65000 сум мега. мотор D механика, бензин газ. рақамҳои 809 88 409 WhatsApp шунай. занг бизанем маслиҳат кунен. балонош пачка, кондитсионер ях, печка 100%. хоб чӣ мега? парк роник кор мекуна. документ бучидагӣ, задагӣ варид умуман надора. краска без царапина, салон тоза, хоб тоза, састани созаи хулоса ҳама ҷош 100%. алиш ба ягон мошини арзонтар сумон бата мега. акада сум дар кор 65000 сум бачаҳо. ба нархи 65000 мефурӯшаш. камтар бо савдо дора. ё ин ки варианти алишам дора ягон мошинча арзонтар боша. Astra F-ай, караваноҳай. мақсад бо ягон сум боло батанма сум дар кора мега. лайкора бизанем бачаҳо, поделиться кунед, подписаться кунед. хай наворора ждать мефақат.